Ассалому алайкум, бародаро, ҳама каса созои хубем. Бародарҷоно, имрӯза видеомо боз дар бораи боти ДН таҷбот меравад, ки дар ин бот мо хеле ашид кор кесем. Ҳозир аи бот мо тарзи вывод ва тарзи сумонира дар ин бот шумо дар ишон метаҳем ва хушрӯ гӯш кунем, бародаро. Барои сума гирифтан ина, бародаро, ҳисоби мана меҷиқем. Ҳисоби мана ҷиқидем, бозпас гирифтана мегирем, бародаро. Ина Душанбе Сита мешавад, Пайрда Душанбе Ситира мегирем, бародаро. Рақами ҳамёнро фиристем мегӯям. Медонем дури Душанбе Сити мо. Душанбе Сити дуромадем, картра мегирем, бародаро. Номрои нем картаи 16 рақамара копировать мекунем, рост дарини бот меем. Дарини бот меем, бародаро. Як гуни загрузка додесай. Дари бот меем ва ҳамун картаи 16 рақамара, бародаро, дар бот мемонем. Ин ҳам картаи 16 рақамара иҷа вставить мекунем, бародаро. Ина тавозуни асосии шумо аст 3 сомон. Чанд сомон гирифтан мехоҳед? 55 сомон мегирем. Комиссияш қай бояд қариб 50 сомон бигзарад. 52 сомону 25 копеек. Тасдиқ ҳам мечиқем, бародаро. Барои гирифтани пул ба админ ариза фиристода шуд. Ана ки, бародарҷоно, ждать мекунем, суми мо дар муддати чанд дақиқа мегузарад. Ба админ ҳоли ариза роӣ шид, мебинанд ва суми моро мегузаронанд. Дери дер 24 соат ва пагоҳи пагоҳ дар муддати 1-2 минут мешавад, суми моро мепартоянд. Дар ин бот, бародаро, чӣ хел кор мекунем? Дар ин бот мо аз роҳи сармоягузорӣ кор мекунем. На сармоягузорӣ кардан, нигоҳ кунем, бародаро. На сармоягузорӣ кардана меҷиқем. 5 рӯза дорад, 10 рӯза дорад, 15 рӯза, 20, 25, 30 рӯза. Ина, бародаро, чӣ хеле диден, суми мо омад расид 52 сомон. Ҳозир нав дар картаи Душанбе Сити мо омад расид. Ана ки, бародаро, чӣ намуд тариф дорад, ҳоли шумо нишон медиҳем. Дар муддати ина шумо агар 100 сомон хоб кардем, дар муддати 10 рӯз суми шумо 4% зиёд шидан мегирад. Яъне 100 сомон хоб кардем, дар муддати 10 рӯз 140 сомон шумо кор мекунед ва дар муддати 5 рӯз 120 сомон шумо кор мекунед, бародар. Агар дар 20 рӯз мондем, 180 сомон, дар 30 рӯз мондем, 220 сомон. Ина пули шумо пардохт карда шуд. Бо мо ҳамроҳ шавед ва пулҳои худро бе ҳеҷ чиз зиёд кунед. Дидем, чӣ хеле дидем, бот боти боваринокай, бидуроен ҳама каса кор кунен, ҳаматонда вывод кесай. Ҳозир, бародарҷоно, тарзи пополнить дар бота ишонтон метавон. Мо пополнить намекунем, вале шумода ҳамин, например, ишон метавон, чӣ хеле пополнить мекунӣ. Ина Душанбе Ситира мегирем, инами номрои карташона, бародаро, инами картара копировать мекунем, медонем дури Душанбе Сити мо, дури Душанбе Сити медонем, бародаро. Дури Душанбе Сити мо медонем, бародаро, ва дар ина ҷои переводи медироем, бародаро. На Душанбе Сити по номери картро меҷиқем. Инам инҷа ном номрои картаро вставить мекунем, сумма интихоб мекунем. Яксаду ина 100 сум пополнить мекунем. Чанд сум пополнить мекунем? Ина 100 сомон, бародаро, пополнить мекунем ва Немина, далее мекунем, бародаро. Оплатить мечкунем, худаш автоматӣ мегузара ва дар инҷа аризаи шумо ба админаш роӣ карда мешавад ва админ обработка мекунад, суми шуморо дар баланстон, суми шуморо дар баланстон мепартояд, бародаро. Инҷа обработка мешавад, суми шуморо дар баланстон мепартояд. Ина баъд вақте ки сума дар баланстон партофт, ҳисоби ман медироем, бародаро. Мо бо дилара меҷиқем. Асосӣ сармоягузорӣ мекунем. Ина 50 сомон ба асосӣ мепартоем. Бо муваффақият иваз карда шуд. Ана ки сармоягузорӣ мекунем, бародаро. Сармоягузорӣ кардан, 5 рӯза интихоб мекунем. Ина 5 рӯз қабул шуд. Маблағеро, ки мехоҳед бозпас гиред, фиристед. Ина 50 сомон. Тасдиқ. Дар муддати 5 рӯз 60 сомон мешавад 50 сомони мо, бародаро. 10 сомон кор мекунад. Ина сармоягузорӣ бо муваффақият ба даст омад. Чӣ хелдем, бародаро? Бот боти хубай ва чат дора, ҳаматон қади гам мезананд. Чати барои выплата дора, канал доранд, ки ҳамаи вывод ошонро нишон медиҳанд. Бот боти честный. Бидроен, кор кунен ва суми соз ай бот кор кунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.